дар деҳаи дурдасти байни кӯҳҳои баланди помири писарбачае бо номи Кӯҳёр зиндагӣ мекард. ӯ ҳар рӯз ба қуллаи баланди барг пӯш нигоҳ карда орзу мекард ки рӯзе ба он ҷо расад. аммо қулла хеле дур ва дастнорас менамуд ва Кӯҳёр дар назди он худро хеле хурд ҳис мекард. бобои Анвар ки устои ботаҷриба ва донои деҳа буд, Кӯҳёрро дида наздаш омад. ӯ дар дасташ як санги майдаи суфта дошт. ҳар як сафари бузург аз як қадами хурд оғоз мешавад, писарам, гуфт бобо бо табассуми гарм. бобои Анвар ба осмон ва қаторкӯҳҳои атроф ишора кард. ӯ фаҳмонд ки ҳатто азимтарин кӯҳҳо аз ҳамин гуна сангҳои майда иборатанд. муҳим он нест ки ту чӣ қадар тез меравӣ, илова карду, муҳим он аст ки ту аз ҳаракат намеистӣ. Кӯҳёр тасмим гирифт ки аз чӯб пайкараи паррандаеро созад, то сабру таҳаммулро ёд гирад. ӯ корди худро гирифт, вале дастонаш меларзиданд. чӯби арча сахт буд ва кор ба он намегузашт. писарбача наздик буд ки ноумед шуда корро партояд. бобои Анвар дар паҳлӯи ӯ нишаст. ӯдастони кӯчаки Кӯҳёрро дар байни дастҳои калону пурожанги худ гирифт. якҷоя онҳо кордро ба ҳаракат дароварданд ва бобо нишон дод ки чӣ тавр бо нармӣ ва диққат чӯбро тарошидан лозим аст. ногаҳон корд лағжид ва як қисми чӯбро зиёдтар аз он чизе ки лозим буд бурид. Кӯҳёр ғамгин шуд ва дар чашмонаш ашк ҳалқа зад. ман ҳамаашро вайрон кардам, акнун аз ин чизе намебарояд, хитоб карду. бобои Анвар чӯбро аз дасти ӯ гирифта бо диққат аз назар гузаронд. ӯ хандида гуфт: хато вуҷуд надорад, писарам. ин танҳо як имконияти нав барои тағйир додани шакл аст. бубин, агар мо ин ҷоро андаке суфта кунем, боли парранда боз ҳам зеботар ва табиӣ мешавад. рӯзи дигар онҳо ба домонаи кӯҳ баромаданд, то ҳезин ҷамъ кунанд. роҳ нишеб ва душвор буд, вале бобои Анвар бо қадамҳои устувор пеш мерафт. Кӯҳёр кӯшиш мекард ки аз ӯ ақиб намонад ва дар ҳар қадам ба пеш нигоҳ мекард. пас аз чанд рӯзи меҳнати пуртоқатона, Кӯҳёр ниҳоят кори худро ба охир расонд. дар дасти ӯ паррандаи чӯбие буд ки боли худро кушода гӯё ҳар лаҳза омодаи парвоз буд. писарбача ҳис кард ки дилаш аз шодӣ ва ифтихор лабрез шудааст. Кӯҳёр ба қуллаи баланди кӯҳ нигоҳ кард. акнун он дигар барояш тарснок ва дастнорас наменамуд. ӯ фаҳмид, ки ҳар як душворӣ танҳо як дарси нав аст ва бо сабру кӯшиши пайваста ҳар як қулларо фатҳ кардан мумкин аст.